бо мақсади ҳавасмандгардонии ҷалби занони ҳунарманд, катбонуҳои соҳибзавқ, эҳёи таомҳои миллӣ, рушди анъанаҳои миллӣ, эътибори зан дар ҷомеа, баландбардоштани маърифати хонадорӣ, омода намудани духтарон ба ҳаёти мустақилона, бахшида ба солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, озмуни вилоятии катбонуи беҳтарин баргузор гардид. даври ҷамъбастии он дар тарабхонаи тоҷикистони шаҳри Хоҷанд доир гашта, дар ҳафти он 18 нафар катбонуҳои моҳир ширкат варзида, маҳорати пазандагии хешро намоиш доданд. Тахмина Фарҳодӣ яке аз иштирокдорони ин озмун буда, Ноҳии Бобоҷон Ғафуровро муаррифӣ дорад. Барои аъзои ҳакамон ӯ зиёда аз 40 намуд хӯрокҳои милливу муосир ва хӯришҳоро омода намуда, барои ҳакамон пешниҳод намуд. зиёда аз 40 намуди хӯрокҳои миллиро омода намудаем, ки аз шириниҳоро дар бар мегирад, ҳамчун хӯришҳо, хӯрокҳои миллӣ мебошад ва ман мехоҳам, ки дар ин озмун низ ғолиб омада дар даври ҷумҳуриявӣ хӯрокҳои миллии худро пешкаш намоям. бо баробари иштирок кардан дар ин озмун барои ман муяссар мешавад, ки бо дидани катбонуҳои дигар таҷрибаи таомул намоем, таҷриба иваз намоем ва ман мехоҳам, ки боз дар оянда барои эҳё намудани ҳунарҳои миллӣ ва алал хусус хӯрокҳои миллии тоҷикона саҳми худро гузошта бошам. бояд қайд кард, ки дар рӯи 18 мизи оросташудаи катбонуҳои моҳири шаҳру навоҳии вилоят зиёда аз 300 намуд хӯрокҳои милливу муосир, ки аз орду алафҳои худроӣ ба монанди манто, тушбера, самбӯсаҳои алафин, гӯштин, оши палав, оши туппаву бурида, ширбиринҷ, оши ӯмочу кичирӣ, тунукча шӯрбо, қурутобу шакароб омода шуда буданд, пешкаши ҳамагон гардонида шуд. ҳар як катбону вобаста ба маҳорати хеш хӯрокҳои милливу болаззат ва хӯришҳои зебои дилкашро омода намуданд. ин дастурхони омодакардаи катбонуи бӯстонӣ машҳура Масобирова мебошад. номгӯи хӯрокҳои тайёрнамудаи ӯ зиёда аз 40 адад буда, ҳар яки онҳоро машҳура бо меҳр омода кардааст. мо кӯшиш кардем, ки он таомҳои миллие, ки аз байн рафта истоданд, боз аз нав эҳё намоем. зеро катбонугию хӯрокпазӣ низ инам як ҳунарист. дар ин дастархон мо ҳамаи он хӯрокҳои миллие, ки аз қадим рафтанду бобиёни мо мепухтанд, ҳаракат кардем. дар инҷо эҳё намоем. дар инҷо хӯрокҳои ӯмоч ҳаст, дигар намудҳои самбӯсаҳо хеле зиёд мебошанд. катбонуҳои маҳаллаҳои шаҳри Хоҷанд низ дар имрӯза чорабинӣ фаъол буданд. занону катбонуҳои хоҷандӣ ба монанди дигар иштирокчиён зиёда аз 30 намуд хӯрокҳои милливу шириниҳои болаззатро пешкаши ҳакамон намуданд. аз озмунҳои пештар ҳамин аст, ки имрӯз мо таваҷҷӯҳ кардем бисёртар ба хӯрокҳои миллӣ. ана ҳаминаш бисёр ҳам таваҷҷӯҳи зиёд дорад, чунки хӯрокҳои миллӣ барои бой шудани хазинаи оила ниҳоят зарур аст. ва ман ҷавононро тавсия медиҳам, ман имрӯз дар мактабҳо чӣ хеле ки медонитон танӯр шинондан, дарсҳои меҳнат ба бисёр алоҳида хонаҳои алоҳида синфхонаҳои алоҳида ташкил карданд, ки дар он ҷо духтаронро ба буридани туппаю угрою дигар чизҳо омода сохта, он духтаре ки мактабро хат мекунад, аллакай соҳиби анаҳамихел пухту пасҳо бошад, ба кадом оилае ки равад азоб намекашад, зиндагиаш нағз мешавад. ҳамин тавр ҷои аввал дар бахши ороиши дастурхон гузоштани зарф ва ашёҳои болои миз насиби катбону аз шаҳри Истаравшан Парвина Расулова, дар бахши омода ва пешниҳоди дурусти таомҳои субҳона, чоштгоҳ ва шом мақоми аввал сазовори катбону аз Ноҳии Ҷаббор Расулов Нодира Нурматова, дар бахши номи дурусти таом, ғизонокии фоидабахши таркиби таом ва мавриди истифодаи он бо навиштаҷот дар лавҳаҳо ҷои якум насиби катбону аз Ноҳии Ашт Мадина Баҳоваддинова, дар бахши омода намудани хӯрокҳои миллии қадима ва муосир насиби катбону аз Ноҳии Масчо Мадина Мунавварова ва дар бахши омода намудани хӯришҳо зинаи якумро катбонуи моҳир аз Ноҳии Бобоҷон Ғафуров Тахминаи Фарҳод касб намуд. сарфаю сариштакори катбону аз шаҳри Исфара Наргиз Сайфиева ва омода намудани намудҳои гуногуни хамир барои нон Муроддой Гулобова аз шаҳри Панҷикен ҷои аввалро соҳиб гаштанд. ғолибон ва катбонуҳои шаҳру навоҳии вилоят барои иштироки фаъолона ва омодаи хӯрокҳои милливу муосир ва хӯришҳои болаззат бо сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравии раиси вилояти Суғд сарфароз гардонида шуданд. катбонуи моҳир аз Ноҳии Бобоҷон Ғафуров Тахмина Фарҳодӣ бошад ният дорад, ки минбаъд низ дар чунин озмунҳо ширкат варзида сазовори ҷои намоёнро ишғол намояд. гузориши Парвина Аҳрор ва Нодирина Симзод барои барномаи иттилоотии Паёми рӯз.